ман ба шумо ширкати Шифо Фарморо тавсия медиҳам. Доруҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, доруҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. Суроға, шаҳри Москва. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо оиди қурби асъор дар Ҷумҳурии Тоҷикистон камтарак суҳбат мегзаронем. Видеоро та охир шабо диққат тамошо кунед, чунки бениҳоят саволҳо зиёд шидагиянд аз ҷониби тамошобинои канали мо. Ва ногуфтанамона ки рӯзи 20 май ба вақти Тоҷикистон соати 21:00 финали конкурс ай. Касое ки мехоҳанд ай конкурс билет харидорӣ кунанд, дар инами картаи Сбербанк сумтона мепартоен. Нархи билет 200 рубл ай ва и карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша. Призош 30 дона конвертҳои пулӣ мебошанд. Касе ки билет харидани ай дар инами WhatsApp чектона роӣ кунен. Айни ҳол шумораи билетҳо кам мондагиянд. Бисёри тамошобино савол метиҳанд ки барои чӣ вақте ки дар Google қурби асъора диданӣ мешаванд зиёд нишон метиҳад ва вақти перевод карданда дигар нишон метиҳад. Мисол мегирем, агар ман шахсан худам ҳамин рӯз дуромадам дар Google гуфтам қурби асъора бинам ку чанд сомонай рубл ба сомонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 197 сомонӣ нишон метиҳад. Вале вақте ки перевод карданӣ шидам ба Сбербанк ё аз Сбербанк ба мара 177 сомон перевод карда мешавад. Ба чӣ хотир? Яъне ки Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дуромадам, ман ҳамирӯза шадидам 177 сомонӣ ай. Ва Google да барои чӣ 190 сом 197 сомон нишон метиҳад, ишан намедонам. Ва як чизи дигарам мегӯям ки Google мисол системаи нест ё ки приложение нестае ки мақсад Ҷумҳурии Тоҷикистон вая управлят кунад. Ба ҳамин хотир ҳар маълумоту ҳар информатсияе ки Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод мекунад, шумо ҳамура гӯш кунед ва ба ҳаму бовар кунед. Ва ногуфта намона ки афтодани рекордии қурби доллар ва евро, қурби пулҳои амрикоӣ ва аврупоӣ дар биржаи Москав бо шиддат поён рафтанд. Яке аз онҳо нишондоди рекордии соли 2020-ро нав кард. Яъне ки ахирон бор соли 2020 қурби доллар ва евро паст шидагӣ буд ва баъди соли 2020 соли 2022 низ ҳамон гуна паст шидагӣ. Рубл боша ҳамарӯза зиёд шидесай, курсаш баланд рафтесай. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.